Пулот Алемдар нақши асосии силсила филмҳои Водии Гургон террор, Водии Гургон Ироқ ва Водии Гургон Фаластин мебошад. Аз тарафи Наҷоти Шашмаз бозӣ карда ва аз тарафи Умуд Табак овоз дода шудааст. Неҷати Шашмаз писари Абдулқодир Шашмаз 15 декабри соли 1971 дар шаҳри Элазии ҷумҳурии Туркия ба дунё омадааст. Решаи асосии онҳо Заза буда, падараш Абдулқодир, модараш Соҳил ном дорад. ӯ соҳиби ду бародар аст, Раҷи Шашмаз ва Зубайр Шашмаз. Шашмаз ки касби воқеияш сайёҳӣ мебошад, таҳсилоти худро дар Канада ба анҷом мерасонад. Неҷатӣ баъди 6 соле ки дар Канада буд, ба мамлакаташ барои муддати бозгашт ва ҳини бозгашт ба Канада 11 сентябри соли 2001 ки дар Амрико нотинҷиҳо буд, тайёрааш бар Канада нарасида ба Туркия бармегардад. Баъди ин таркиш ӯ қарор медиҳад ки дигар ба Канада наравад, минбаъд ӯ дар Туркия зиндагиашро давом медиҳад. ӯ дар Анкара агентии суғурта кушода кор мекунад. Бере нагузашта бо Осман Сынав ба ҳамкорӣ нишаст. Осман Сынав ки мехост як силсила филм кунад, ӯро ба нақши асосӣ таклиф кард ва Неҷатӣ таклифро қабул кард. Соли 2003 силсила филми Водии Гургон баромад ва дар ин ҷо Наҷотӣ нақши Пулот Алемдарро иҷро кард. ӯ дар артиш ҳамагӣ 28 рӯз хизмат кардааст. Неҷатӣ як китоби шеър низ дорад ки шеърҳои илоҳӣ ҳам дар он ҷо дида мешавад. Дар вақти ҷавонӣ дар Анкара ошиқ мешавад ва ишқашро дар китобаш навистааст. Номи китобаш Акш мебошад. 12 декабри соли 2012 Шашмаз бо нагеҳан кашикчӣ хонадор мешавад. 2 ноябри соли 2014 дар аснои наворгирии филм ба садама дучор мешавад ва ҷароҳати вазнин мебардорад. Чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳои паҳн шудаанд ки гӯё Наҷоти Шашмаз яъне Пулот Алемдар вафот карда бошад. Ин хабарҳо воқеият надоранд. Баъди 7 соли зиндагӣ Неҷатӣ бо ҳамсараш нагеҳан ҷудо мешавад, гуфта хабарҳо баромад. Адвокати Шашмаз Алтин Мимар изҳороти матбуотӣ эълон карда гуфт, Шашмаз барои ҷудошавӣ аз ҳамсараш нагеҳан ба суд муроҷиат кардааст. Нагеҳан Шашмаз соли 1992 ба дунё омадааст. Ин ҷуфт баъди издивоҷ соли 2013 соҳиби писаре шуданд ва номашро Али Нодир монданд ва соли 2017 соҳиби писари дуввум Юнус Амир шуданд. ҳозир бошад ин ду ҷуфт хонадор нестанд ва Наҷотӣ то ҳол дар қайди ҳаёт аст ва саломатиаш хуб мебошад. Инак боз расидаем ба анҷоми як навори дигар. То наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.